тоҷикистон дар соли 2016 боҷи гумрукӣ барои фаршҳо ва гилемҳои воридотиро аз 15% қаблӣ ба 30% боло бурд. ин иқдом боиси коҳиши якбаробари воридоти ин навъи маҳсулот дар бозори кишвар ва дар қиёс ба як соли пеш ҳудуди $3 миллион камтар ворид шудани маблағи пардохтҳои гумрукӣ ба буҷаи тоҷикистон шуд. ба хотири он ки дар дохили ҷумҳурӣ истеҳсоли қолинҳо ба роҳ монда шудааст ва як дараҷа бугем ба хотири дастгирии истеҳсолкунандагони дохилӣ воридоти боҷи гумрукии маҳсулоти воридотии қолиниро аз чанд фоиз буд то 30% баланд бардоштем. тоҷирон ва воридкунандагони қолинҳо мегӯянд пас аз боло бурдани боҷ тақрибан аз хориҷи кишвар қолин ворид намешавад. сафаралӣ раҳматшоев бештар аз 10 сол аст ки ба тиҷорати қолин машғул аст ва барои бори аввал дар соли гузашта аз ворид кардани қолинҳои туркиву эронӣ даст кашид. тахминан нархи растамошка аз пешина то ҳозир қариб 1 баробар қимат шудааст. ба ҳамун хотир аз Туркия бор наовардесем. мақсад муштариҳое ҳастанд ки мақсад аз қолинҳои туркӣ сифатҳои хубе ки мақсад мехоҳанд хонаҳо ҳама яхела шаванд мо надорем. сафаралӣ феълан захираҳои қолинҳояшро ба фурӯш баровардааст. мехоҳад роҳи осонтару муфидтарро барои ворид кардани қолинҳои баландсифат пайдо намояд. бори охир як маротиба аз ӯзбекистон овардаем ки чунки мақсад роҳуш ба мо сабуктар меғалтад. ба ҳамун хотир тоҷирон мегӯянд қимати қолинҳо ва маҳсулоти қолину фарш дар бозори дохили тоҷикистон бо арзи хориҷӣ тақрибан боло нарафтааст, аммо бо манзури беқурбшавии пули миллӣ арзиши қолинҳо ба сомонӣ баландтар шудааст. ҳар сол дар тоҷикистон барои дастгирии тавлидкунандагони қолинҳо дар дохили кишвар намоишгоҳҳои фурӯши маҳсулот баргузор мешавад, аммо аксари мардум боз ҳам ба қолинҳои воридотӣ аз эрону Туркия бартарӣ медиҳанд. бисёр қолинҳои эронӣ ба мо маъқул аст ва ё чиқадр ҳам сифаташон, чунки вай ҳам риштаи палас қати бофта мешавад ва дер пашмаш нобуд мешавад, суфта мешавад. ин қолинои мо пашми холиам қайроқум. ино хай мумкин ки аслан хушрӯй ба назар мерасад, лекин қолинои эронӣ бо сифаташон бо баландтар аст. феълан дар тоҷикистон бар изофаи корхонаи қолинбофии маъруфи қайроқум 2 корхонаи дигар дар атрофи душанбе фаъолият доранд, аммо ин 3 корхона ҳанӯз дастгоҳҳои истеҳсоли қолинҳои баландсифати баробар бо қолинҳои эрониву туркиро надорад.